ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубутан сиҳат ҳастен. ҳамаи шуморо ба каналмон хушомадид мегӯям. Дӯстони азиз, имрӯз мехоҳам шуморо боз бо як бонуи пурҳунар шинос кунам ки номи каналшон Нур Ислом Лайф аст. канали пухтупаз аст. Дӯстони азиз, беҳтарин пухтупазҳоро бо тамоми нозикиҳояш нишон додагиянд. аз ҳамаи шумо хоҳиш дорам ки апа хоҳарои меҳрубон канали ҳамаи хоҳарҷона дастгирӣ кунен, то ки канали хоҳарҷонам камтарак пеш рава. дастгирии шумо пешравии каналҳои мо аст. дӯстони азиз, апа хоҳарои меҳрубон, ҳатман дар канали хоҳарҷонам обуна шавен. силкаи канали хоҳарҷона ман дар якум комментария закрепид мекунам, чун ҳар вақта даромада обуна шавен ва аз номи канали мо саломи гарми ҷӯшон расонен. канали пухтупаз барои ҳамаи мо бонувон дар кор аст. дӯстони азиз, ячи неячи аз канали хоҳарҷон ба худтон меомӯзем. аз даромада обуна шидантон пушаймон намешавен. апо хоҳарои меҳрубон, ҳатман даромада обуна шавен. канали хоҳарҷон беҳтарин каналай. ман худмам дар ин хоҳарҷон обуна шидагиём. аз видеоҳошон ҳаловат мебарам. дӯстони азиз, апа хоҳарои азиз, аз ҳамин рӯз эътиборан ман коргари Фаберлик шидам, ба Фаберлик аъзо шидам. дӯстони азиз, мехоҳам шуморо низ ба командаи худмон даъват кунам. мехоҳам занҳои хонашина ба кор даъват кунам. дӯстони азиз, аз бекор шиштана ҳамин Фаберлик дар кор кунен. бо тариқи телефон аз хона намебироен, лекин ҳар моҳ ойлик мегирен. ҳар як инсон мехоҳад ки молу маҳсулоти хуб ва босифатро истифода барад, хусусан бонувоне ки зебогиро дӯст медоранд. молу маҳсулоти Фаберликро ба ҳамаи шумо бонувон тавсия медиҳем. сифати аъло ва бо нархи дастрас. дӯстони азиз, ира бинен чӣ хел сковородкаро хушрӯд тоза мекунад. аин средства ман 4-5 та ба худма гирифтагиём. беҳад средстваш мада мақбул шид. касоне ки кор кардан мехоҳанд, дӯстони азиз, ина ҳамин номерое ки дар рӯи экран мебинен, ҳатман занг занен. мо шуморо дар Фаберлик регистратсия мекунем. чӣ хеле ки медонен, регистратсияо бепулай. дар WhatsApp духтаро бо обучение мегузаранд. касоне ки кор кардагӣ нестанд, нав кор медироянд, ҳатман духтарҳо ҳамаи киша шумода нишон метиҳанд, ёд метиҳанд. ина мадам нишон дода истанд. кадоме ки мехоҳад ҳамин хел бор барои худша заказ кунад, 20% скидка қатъи ман метавонам ба шумо роӣ кунам. дӯстони азиз, ҳатман агар заказ карданиам бошен, ба ҳамин номерои ман занг бизанен ва бо дар телефон суҳбат мекунем. чанд рӯзай влог карда натонистам, дӯстони азиз, барое ки ман хеле ки беҳаракат будам. намедонам аз чӣ сабаб бошад. хай духтар дар рӯзи душанбе занг задам, запис кардам. рӯзи 21 феврал записм кардан соати 2. насиб иншааллоҳ рӯзи аввали душанбе нигоҳ карда шидам ҳаминҷа. агар одама саломатиш набоша, ягон чӣ намефоридай. дар ҳамин 4 рӯз 5 рӯз рости гап, то ҳатто хостам билет гирам хона бурам. гуфтам нобути ҳамин документ. ҳамин қасоле ки 9 сол дар Питер будам, документ накардам, исшам бе документ мегардам гуфта. рости беҳад зиқ шудем, то ҳатто ризо будам ки Тоҷикистон бурам. хайне имрӯз ина 5-ум рӯза хестам, худоро шукр хеле сабук шидам. хай барои паспортам тайёр шидана қариб я 20-25 рӯзи дигар мондай. насиб иншааллоҳ хай паспортам мегирам. бо хай гудакома овардам, ба фикрам ки бо хай уқазиқ намешам. бачаи калоним ина 12 сола мешавад. худо ба ҳазорон бор шукр. ана бачаи калони мара очам калон кардагиай. беҳад очама дӯст медора. аҳмада бисёр очаи мара дӯст медора. барои ҳамин бачаи калони уқа парво надора, не ки дутаи майдааким беҳад мехоҳанд ки тезтарак пеши мо биёянд. ҳар рӯз мепурсанд ки буваҷон чанд рӯз хоб кунам.
чанд рӯз хов кунам. Аташон як рӯз гуфт 60 рӯз хов карда мехезем, ба пеши мо меоен. Ана ҳозир якин кӯдакон чӣ кардиянд ки ҳар рӯз ҳамин гапа мепурсанд. Буваҷон бачаак мега буваҷон чанқа хов кунам пеши ту мебиём, чанқа чанд рӯз монд, ҳар рӯз мепурса. Хешмон билет гирифтай, Тоҷикистон рафтаистай. Хай бачама пурсидам чӣ рӯӣ кунам. Ана баъд бачам якум гуфт ки буваҷон билетам рӯӣ кун. Билет рӯӣ кун мега. Ман гуфтам бачам билета ман 20-25 рӯз пас гуфтам рӯитон мекунам. Аввал гуфтам документошна баъди 20-25 рӯз насиб иншаллоҳ рӯӣ мекунам. Ана фақат ҳамин билет мепурсаву ана паспортошонам мепурса. Ба фикрам Хюррем Султана ҳама мешиноса. Ана бинен иам ай Фаберлик истифода мебурдааст. ҳатман духтарои азиз, апа ухарои меҳрубон дар номерои ман занг занем. Дар Фаберлик шуморам аъзо мекунем. Тезтарак ҳамин фарзандакон биёянд ки зиққиҳои моам буроянд ва мехоҳам ҳамин тезтарак фарзандакон биёяд шавҳарма рӯӣ кунам, барое ки асабош монда шидай дигар намедонад чӣ мега меоя ай кор беҳад нозу нузош бисёр шидааст. хӯрокҳоро мепазам пеш мехӯрд ҳозиро ҳам вай хӯрокҳоям намехӯрам. Агар не мисол дина як хӯроки бомазза пухта будам барои бегаҳшам. Ана мисной пирог кардам. Ростӣ слоёни тестакати беҳад ба мазза омад. Ана картишка, пиёз ҳамаша аралаш кардам, гӯшта ай мясорубка гузарондам. Шавҳарам да маъқул нашид, нахӯрд, камтар як кусокча хӯрд, дигар гуфт намехӯрам. Гуфтам барои чӣ намехӯрӣ? Гуфт ман ҳарчӣ намехӯрам. Ҳам хеле уже одам ки монда шавад ғирғирош бисёр мешидааст. Ин ҳамаш аломати зиққияй дӯстони азиз. Ба фикрам ки беҳад падару модараш ёд кардай, ватана ёд кардааст. Бо даиҷа як хӯрок пухтем ки ин хӯрока шавҳари ман ӯ қад дӯст намедорад. Не ки ҳамира ман ки чанд вақтай нахӯрдам беҳад ёд кардам. Ина моши любира ман дар чӣ ҷӯшондам гирифтам, каструлчаи майдаакда ва даиҷа боша вермишел медозам. Ана агар чӣ мебуд биринҷ намехӯрд, барои ҳамин вермишел дохтам. Бо ҳамин дамнозу нузоша нишон додак. Мақсад авқоти дӯст намедоштагӣ мара кардӣ. Ихелие ки мо дар Россия 3 солем. Ана ягон бор даҳми 3 сол Тоҷикистон нарафтем. Рости гап бо все равно одам ватани худша ёд мекунад. Ватани худша, падару модарша. Барои ҳамин иям беҳад зиқ шидааст. Хай маълумае ки беҳад зиқ шидагиай. Барои ҳамин ғирғироша меояд бегаҳмада мекунад ки ман ира намехӯрам, ура намехӯрам, чӣ ба ира пухтӣ беҳад нозук шидай. Бояд нозу нӯза зана кунад, не ки замона чапа шидай. Шавҳари ман нозоша да ман мекунад. Хай рости гап худмам асабон беҳад хароб шидагиай да и ғарибӣ. Айҷа фикри 3 фарзанд ман мекунам, айҷа фикри хоҳар ман мекунам, зиндагиш чӣ мешава гуфта. Айҷа бо фикри саломати додарҷон ман мекунам, як бача дорему. Бо айҷа очаҷон ман фикр мекунам. Рости гап ҳамаи касал мегӯм ай ҳамин фикра мешавад. Бо фикр накардан қатъӣ намешавад. Дӯстони азиз, ай ҳамин канали кушодагии ман беҳад хурсандам. Дӯстони азиз, барое ки қатъӣ шумо суҳбат мекунам, шумо мада маслиҳатҳои хуб метиҳем. Бо дастгирии шумо ман ба ҳамин рӯзоя расидам. Дӯстони азизам, апау хоҳарои меҳрубон, касе ки кор кардан хоҳанд дар Фаберлик ҳатман дар ҳамин номерое ки дар рӯи экран дидем занг бизанем. Ана мо шуморо ҳамаи чира мефаҳмонем, нишон метиҳем. чизе ки нафаҳмидем духтаро дастгирӣ мекунанд. раҳмат ки бо мо буден, моро дастгирӣ карден. Дӯстони азиз, даиҷа боша навормона ба охир мерасонем. то наворҳои оянда Аллоҳи меҳрубон нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. дар видеои ман имрӯз ягон хатогӣ гузашта боша, пешакӣ ай ҳамаи шумо узр мепурсам. Дӯстони азиз,
чизе ки нофаҳмо буд ҳатман дар комментария нависен. ман ба комментариҳои шумо ҳатман ҷавоб мегардонам дӯстони азиз.